салом алайкум дӯстони меҳрубон бачаҳои уча. чӣ хеле ки шумо медонен тӯли як сол зиёд шуд қатъи акаи Маъруфҷон ҳамкорӣ кардистем, то ба ҳол ягон касоли залб накарда, ягон кори хато накарда. 8000 ҳар рӯза рейс доранд ай метро Люблино, Москва, Қазоқистон. кадоме ки мушкили документ дорен, ҳатман ба айнаи номеро дар рӯи экран буда ба акаи Маъруфҷон занг занед. видеои моро то охир сар тамошо кунед. Як бадбахт 1.5 миллион таги 1.5 миллион кидат кардагия бача. салому алайкум бародаро, мо аз ширкати акаи Маъруф ва инам муҳоҷирони тоҷик. мо дина ай соати 8 саҳари ай метро Люблино биромадем, граница рафтем, соқ саломат рафтем, баргаштем. ина бародаро одамои бедокумент ҳам будан, одамои чизоро ҳам будан, ҳамашона бировардем овардем. ака ягон тад ягон сухан доред, ягон чӣ гуфтанед? ягон камбутӣ шудак барои шумо? ягон мушкилӣ? ягон норозигӣ ҳастад бародаро? аз ширкати акаи Маъруф бурдан овардан ухе. апаҷоно шумо ягон чӣ ташвиш, ягон мушкилӣ кашидед? ягон камбутӣ шуда аз фирмаи акаи Маъруф? бародаро ин ҳоз мо иншоалло чанд пасе дар Москва мешем, мумкин ки ягон 2 соат 3 соат пас иншоалло муҳоҷирои мардуми тоҷика ҳамашона мебарем, соқу саломат дар пеш метро мефурем. ягон камбутӣ боша бачаҳо, ягон чӣ боша гап занем. ина мардуми Узбекистонам ҳастад, мардуми Тоҷикистонам. ака шумо ягон чӣ гуфтанед? Можете по-русски разговаривать? Спасибо вам. Салом алейкум дӯстон, салом алейкум бачаҳои уча. чӣ гуфтанем шероинар? ҳамин бародаре ки ҳозир мебине, ҳама дарди дилша бародармон мега. дар шумо комментариётона нависен. бародарҷон сухан кас. салому алейкум ва раҳматуллоҳи баракот. барои тамоми кулли мардуми мусулмоное ки дар мулки Россия ҳастанд, дар тамоми дунё ҳастанд. бародари азиз, ҳамин шахсе ки мо дар рӯи экран мемонем сурача, бародаро 2 сол пеш мо таги 1.5 миллион барои мисол кидат кард рафт. рости гап 2 солае ки ман ҳамин одамо намеомон барои мисол қарзи мардум ахай то ҳозира ман қарз кандисам. аз тамоми бародаро хоҳиш мо ҳамин аст ки ҳар касе ки ҳамин бадбахта мебинад, ҳар касе ки ҳаминад барои мисол мешиносад, адресша медонад, хаттиш кор кардагия зинчо Виталий Геннадьевич номуш, хулоси гап номуш Виталия. ҳар касе ки барои мисол мебинад, мешиносад, адресшай дар куҷое ки донад, обязательно дар ҳамин комментария адресша қатъи номери телефонтон нависен. иншоалло дар алоқаем. бародарои ҷон, ҳамин бародар мора гуфт ки ҳамин Виталий Геннадьевич ин бадбахт 1.5 миллион таги 1.5 миллион бародаромона кидат кардагия. бародарои тоҷики хидмат 20 нафар қариб кор кардагия. суратша ҳозир мо дар экран мемонем. ин машине ки бадбахта ай ҳамат эҳтиромона хоҳиш мекунем, кадоме ки қатиш кор кардиста, кадоме ки медонем дар куҷоя видеора нишонаш чамтен майлаш комментарияда ҳатман номерои телефонтон кати адресҳои ҳамон мезанем. 100,000 рубл мукофот дода мешавад барои одаме ки ҳамура меёвад. вақте ки пула бигирем ай дасти бадбахт, адресша меген, мерем ин бадбахта мегирем. иншааллоҳ пула ки гирифтем 100,000 рубл шумода мукофот дода мешавад. фикр мекунам ки 100,000 пулам пули кам нест. даже ин бародармон як гап гуфт, бовар кунен ай абед то ҳозира хандидистам. мега ки ҳамин 1 миллион шаҳан дегире мондагиша тема. мега мақсади гап чие ки ин гап яхе шағолонам дахл дорад. бародармон 10 сол шуда айдуми ҳамин ҳароми нами кала
ози суратча мемонем машиника дар рӯи экран 2 сол шуд бечора давидистай 1 рублша гирифта надод. Ҳамин хотир бародарҷонор чӣ гуфтанем хоҳишмандем ки ҳамин кадоми қатъи ҳамхали бародаро кор мекунен, кор накунен машини кокати. Сарбаланд Хонаобод зинда ва саломат дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон. Лайк, комментарий, ихтироно фаромӯш насозен. Зинда бошед.